Салому алейкум ба ҳама. Мо ина мағозаи сирматериал хостоварияни тӯй кардем. Не программа кати кормона нав сар кардагием, нав кушодем. И программа Filmax. Ина акаим род оварда мора часпонда ёд додагием. Ва ин кор кардан бисёр удобне будай, осон будай, ҳама тарафа. ҳар рӯза савдомона медонем, ҳар рӯза чанд қа остатка мондагира, чанд қа фоида кардагимона ҳамаша нишон медодай. Бисёр кор кардан удоб мебудай. Мо рости гап пеш кор чанд сол кор кардагием, ин фоидамона нафаҳмида чанд қа остатка дорем, чанд қадар бор дорем. Ҳамиёра мо ручной буд, китоб дафтар буд. Мана банкрот шидаги будем. Бози ба ҳамин кор кардистем, бисёр мода маъқул шид. Шумода ҳам тавсия мекунем ки мақсад ба ҳамин кор кунем барои савдогарон.